Е инсон бигӯяд: «Ман мусалмонам, алҳамдулилло, алҳамдулилло», вақте зино бикунад, мусалмон аст, вақте дурӯғ бигӯяд, мусалмонай, вақте бенамоз боша, мусалмонай, вақте итоати Худо пайғамбар накард, мусалмонай, вақте ҳаром хӯрд, мусалмонай, ба фарзияти намоз имон надошта бошад. Ҳаминҷа агар дар масҷид ҳоли ман намози шом хондем, бовар кунед, аз вараги мардум, ки стадион дар пушти масҷидай, 100-200 нафар бачаи мусалмон. Магар мусалмонӣ ҳамон аст, ки азона бишнавӣ, масҷид набиёӣ? Чӣ даъвои дурӯғ аст? Даъвои дурӯғ ба дард намехӯрад. Мусалмон касест, ки мусалмонӣ дошта бошад. Мусалмон касеро мегӯянд, ки амру наҳи Парвардигор ҳалқаи гӯшаш бошад. Мусалмон касеро мегӯянд, ки ай Худо бутарса. Мусалмон касеро мегӯянд, ки фармони Худо дар ӯ қатъӣ бошад. Яъне ҳеҷ кори дунё барои мусалмон аъзам, болотар аз кори Аллоҳ набошад. Биродарони азиз.